ва раҳматуллоҳи ва баракату, хуш омадед ба канали мо. ба ҳамаи шумо хонаи обод ватани сиёдро хоҳонам, дӯстони гиромӣ, имрӯз рӯзи сешанбе ҳастад. яъне субҳи имрӯзро барои ҳар яки шумо муборак мегӯм ва орзу мекунам ки имрӯз рӯзи дуюми ҳафта ҳастад. тамоми ҳафтаро барои шумо бобарор хоҳонам ва мехоҳам ки охири ҳафта рӯзи шумо бобарору хушӣ гузарад. ва имрӯз хостам дар ин рӯзои гармӣ ки ҳозир дар мо аз 30 дараҷа гармай, яъне ки дар ин рӯзои гармӣ ҳатто хӯрок хӯрданам намехоҳӣ, фақат нӯшокиҳои рангоранг, гихунок ва яхмос мехӯрӣ. барои мехостем имрӯз видеоро тайёр намудани яхмос оғоз кунам. барои яхмоси мо чӣ лозима, кадом маҳсулотҳо? мо бо 3 маҳсулот яхмосро тайёр мекунем, яъне ки пешаи ҳама қаймоқи 30% 200 грамм, скушони молоко, шоколад ва инчунин як намуд стаканчикаи коғазе ки вақти яхмоси мо тайёр шуд, бо тарзи осон яхмосро аз стаканои коғазе ҷудо кунем. барои ҳамин бо мо бимонед то ки мо чӣ тавр тайёр мекунем яхмосро. пеш аз оне ки мо яхмосро тайёр кунем, бояд шоколадро об кунем. تیار شد، خوب شد، میمونیمش که خنک شد. دوستانی گرامی، شکلات ما رو خنک شد. باز ما با شکلات استکانچیکو قلاب میکنیم، قلاب تیار میکنیم. قلاب ما تیار شد، یخ که تیار شد، سخت شد و ما دادوین باید яхмосмоно тайёр медозем, яхмоси тайёршударо медозем.
ана аз шоколади 100 граммаи мо 3 стакан қолаби шоколади яхмоз тайёр шуд. Сатуна шуд. Стакана тайёр шудара дар муддати ним соат дар яхдон мемонад. дӯстони гиромӣ, има ним соат дар қолабои мо тайёр шуда. ҳозир насиб боша ка ба тайёр кардани яхмоз мегузарем. инҷа ҳамаи чизи мо тайёр ҳозир тайёр мекунем, дар қолабон мегирем насиб иншоаллоҳ. ҳозир мо скушониро якҷоя мекунем. скушониро ҷоя мекунем. айвон яхмозҳои мо тайёр шуданд. 3 та бо шоколад шуд, 1 та без шоколад. чикор мекунем? чукча мемонем шуд. камакак мемонем. камакак сахт шуд, ба чукчаашро метавонем ки он боз кунем. ҳозир соски аст, чукчаро мемистем. мебарем дар яхдон мемонем. мороженое тайёр шавад. дӯстони гиромӣ, ана яхмозҳои морам тайёр шуданд. яхмозҳои мо 3 та бо шоколад ва 1 таи дигаш без шоколад. ҳозир мо меёра ин стаканчикаро танаи яхмозҳомо ҷудо мекунем.
یخموسای ما تیار شدن. رецептش نه اونقدر دشواری داره و 3 محصولات تیار میشه و در روزهای گرمیش بهترین چیزی که در روزهای وقتهای گرمی تشنگی را میشکنه و یعنی گفتنی بودن که کودکان نیز از خوردن این حلوات میبرند. در همه جا دوستان گرامی خداحافظی میکنم. خداوند نگهبان همه ما و شما باشند. خیر تا ویدیوهای آینده.